дар сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дастгирии қишри ниёзманди ҷомеа алалхусус ятимону барҷомондагон ва афроди яккаву танҳо аз самтҳои муҳим ва мавриди таваҷҷӯҳ дониста мешавад. бахусус дар арафаи ҷашну идҳо бохабар шудан аз ҳолу аҳволи онҳо яке аз фазилатҳои неки инсонӣ дониста шуда, хушбахтона дар кишвар ба он аҳамияти лозимӣ дода мешавад. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, хосатан раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ низ ин иқдоми ҷавонмардонаро ҳамаҷониба дастгирии ӯ пайравӣ карда, баҳри ҳаллу фасли мушкилоти иҷтимоии қишри ниёзманди ҷомеа тадбирҳои таъхирнопазир меандешанд. дар ҳошияи ин чораандешиҳои неку наҷиб ва ҳамчун исботи ҷонибдорӣ аз сиёсати инсонпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, шаҳрдори Душанбе бахшида ба фарорасии иди Рамазон ба 2890 нафар тарбиятгирандагони хонаҳои кӯдакон, мактаб-интернатҳо ва бошандагони хонаи пиронсолон, ятимони кул, оилаҳои ниёзманд ва дигар гурӯҳҳои осебпазири ноҳияҳои шаҳри Душанбе, инчунин хизматчиёни ҳарбӣ кӯмаки навбатии худро расониданд. ташаббуси навбатии шаҳрдорӣ ки дар пешорӯи фарорасии иди Рамазон рост омад, боиси хушҳолии беандозаи ятимону барҷомондагон ва қишри ниёзманд гардида, онҳо сипоси самимии хечро нисбат ба ғамхориҳои ҳамешагӣ ба роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе иброз доштанд. маъиби гурӯҳи якум ба амр таъдир ҳамид ки дар айни ҷавониам саломатия даст додему нимтан шуда мондем, лекин дар тамоми баромадҳои ҷаноби олиро тамошо мекунем, дар бораи маъюбону барҷомондагону бечорагон суханронӣ мекунад, мисол дастёрӣ дароз мекунад, нигоҳубини хуб мекунад. муҳтарам ҷаноби оли ва раиси шаҳри Душанбе ин кӯмаки ки ба мо дар моҳи шарифи Рамазон кардаанд, мо ҳазорон бор миннат дорем. худо аин зиёдашон гардонад. маҷмӯи умумии кӯмакҳои расонидашуда аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба тарбиятгирандагони хонаҳои кӯдакон, мактаб-интернатҳо, бошандагони хонаи пиронсолон, ятимони кул, оилаҳои ниёзманд ва дигар гурӯҳҳои осебпазири ноҳияҳои шаҳри Душанбе 348 тонна маводи ғизоӣ аз қабили орду равған, шакару биринҷ, макарон, гӯшт, сабзавоту меваҷоти тару тоза, маҳсулоти ширӣ, маводи шустушӯӣ ва маҳсулоти хоҷагидорӣ иборат буда, ин иқдом бешубҳа дар беҳбуд бахшидани сатҳи зиндагии ин қишри аҳолӣ ва ғанӣ гардидани сабади истеъмолии онҳо таъсири мусбат мегузорад. майнадо дар чам розибек шералӣ маиби гурӯҳи якум дум нигоҳубиниш мекунам ва иш мекунам. миннатдоригии худро ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ мерасонам ки моро дастгирӣ мекунад дар ҳар ҷашнҳо, соли нав, ина мисол наврӯзиёда, иди арафада. ҳазор раҳмат барои кӯмакҳошону барои дастгиришон. маъюби дуюм гурӯҳ ҳастам, нобино аз раиси шаҳр ба мо кӯмак овардан. миннатдор ҳастем ки моро дар ҳамин хонаи пиронсолон маъюбон хеле дастгирӣ баланд мекунанд. мо миннатдор ҳастем ва мо озуқаворӣ ҳама чизро муҳайё мекунанд. мо аз ҳеҷ чӣ кам нестем. ҳазор раҳмат ба пешвои миллат, ба Рустами Эмомалӣ ва коркунони ҳамин ҳукумат. қобили зикр аст ки тарбиятгирандагон ва истифодабарандагони тамоми муассисаҳои иҷтимоӣ дар ҳудуди пойтахт ҷойгир буда, дар арафаи ҳама иду ҷашнҳо аз кӯмакҳои раиси шаҳри Душанбе баҳраманд мешаванд. ин аст ки дар муассисаҳои зикр гардида шароити зарурии таълим ва будубоши доимию муваққатӣ фароҳам буда, мутахассисони варзидаи соҳа баҳри саробонии афроди ба нигоҳубин эҳтиёҷ дошта ва таълиму тарбияи кӯдакону наврасон дар таълимгоҳҳо сафарбар шуданд ва ин тифлакони бо амри тақдир аз падару модар маҳрум монда, ори аз эҳсоси танҳоӣ ва дар рӯҳияи ватандӯстиву шукргузорӣ аз арзишҳои умуми миллӣ ба воя мерасанд. самараи шароитҳои фароҳам гардида ва таваҷҷӯҳи падарона нисбат ба бошандагони мактаб-интернатҳо аст ки сатҳи донишандӯзии онҳо сол аз сол беҳтар гардида, бо иштирок дар озмуну мусобиқоти гуногун то рафт ба дастовардҳои бештар ноил мегарданд. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе низ кӯмаку ғамхориҳои доимии хешро ба ин қишри аҳолӣ идома бахшида, баҳри аз миён бурдани эҳсоси танҳоию тангдастии онҳо чораҳои саривақтӣ меандешад.
лозим ба таъкид аст ки дасти кӯмак дароз кардан ба ятимону ниёзмандон дар ҳама давру замон аз анъанаҳои неки ниёгони мо маҳсуб мешавад ва ин анъанаи накӯ имрӯз ҳам дар симои кору пайкори созанда ва инсонпарваронаи роҳбарияти олии мамлакат ва шаҳри Душанбе идома дода мешавад.